бори дигар салом алейкум подписчикои муҳтарам ва подписчикои Топ Мошинҳо. Бародарои ҷон, мақсад ҳаме баъзе соҳибои мошин мегӯяд ки дардои мошини моро нагӯ, пас наза, ихеле оғи бародарои ҷон, ихеле гап нест. Вақте ки ма ба навор мегирам чизе ҳаст рӯи рост аст. Ки ҷоиш чӣ дарде дорад, чизе дорад, ма чӣ намефаҳмидагим, ҳама зур ҳастим. Мақсад гап мезанам, гапи дурӯғ чӣ дар кор, мақсад хафа нашавам. Бояд ҳама одамои гапи мара, ҳама одамое ки ба фикрам мегӯянд, ҳама вақт ҷе фаҳмиданд. Марам агар са дурӯғ бугум, ихе бугум ки вай мардак меояд устош мебина, қабул мекунад, вале одами харидор кур нест. Барои ҳамаи гапҳои ҳархела дар кор нестай. Ҳазор раҳмат подписчикои муҳтарам барои гапҳои беҳтаринтон, барои суханотон, барои комментарии худтон. Лайкҳоро обязательно бизанед, 2500 кунед. Худо хоҳад мошини арзон ҳам мепартом, ждат кунед. Фақат подписатсия ангулачаи канала дар все мунед. Баъд качествои ҳами видеотона баланд кунед ки мақсад мошин хушрӯ бутова бародарҷоно. Худтонам бинен, як ҷои ним ҷои ягон камудӣ боша, ягон чиша боша, худтонам бинен мақсад. Марҳамат бародарои ҷон, подписчико, марҳамат электромобил ина якта, дута, сета, чорта электромобил. Ҳами ака фақат як одам хати кор мекунад, мақсад бо хай номерашон дига узша мепурсен. Яка чӣ парода электромобилай? Черри Аризо 5 мегӯянд. Черри Ризо 5 ака, Аризо 5. И запаснои худшон хеле гап чап шунд. 420 км запас ход дорад. 420 км запас ход дошта. 163 лошадини сила дорад. 163 лошадини сила шуда. Ёмкоси батариш 54 аст. Ёмкоси батариш максимали яка мега 54. Ана мошин салона яка бигем мошин. Автосалон 3 сол гарантия хати. Ака мега автосалон 3 сол гарантия мети. Гарантия мети мега мақсад нозада биёран ягон ҷоша перекраш ягон чӣ накунам мега мақсад душта любой хилмат ҷавоб мегӯ мега соҳиби мошин. Ана дар бораи як чӣ маълумотон метавон бисёр гуфтан чӣ кредит бигирем чӣ ки дар бораи ҳами ака мо да як маълумот медодӣ. Ҳозир кредит мона кай хелаги тариқи автосалон, тариқи насия дода мешавад. 30% пешпардохт дорад тамом ака. 30% аз стоимости мошина пешпардохт мекунед, остальни документация обичный мешавад. Айдрини салон метавонед. Нархошон чанд смеян ака бад? 180,000 ай. 180,000 ишай биайдиш чанд сме ака? Вайшам 180. У Volkswagen шамай хитай? Вай 330,000 ҷой мешдаги. Вай 330,000 600 км. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунем, лайкҳоро баҳри электромобил мезанем. Чӣ шака? Зимистону тобистон як хел мегардад. Мақсад ака мега зимистон тобистон як хел мегардад. Мақсад электромобила чӣ хеле ки бародарои ҷон медонен ки чишон зарачон ба чӣ меган печка қад бисёр и ака мега печкаш бо ба салярка туғри кадаги буда мега 24 соат гирон боша бародар 1 литр салярка мега 24 соат агар печкаш гирон боша 1 литр салярка мехӯрад. салон кожни салон полни бӯи салон бӯи магазин мекунад гуфти гапо бародарои ҷон. Марҳамат ина баъд ака и буксировка када мешавад. ба и буксир кашидан мешида я? Буксир мекашам, буксир кашам. Марҳамат 4 дар электрапакет, блокировка дар ду тарафа, як тарафа мултирул. И мултирул ам нест ба фикрам чӣ кнопка аст. Климат контрол шак, а? Обогреватель дора ака? Обогрев кондиционер, пансионер ё ҳамашон комфортошон созан бародарои ҷон. Автономкаша. Марҳамат ина бо дарбораш бо маълумотон метавон. Автономкаш мега ака мақсад солярка ина и баки соляркаи ба фикрам 3 литр солярка мега агар 24 соат печкаш мақсад гирон кунад 1 литр мехӯрад бениҳоят кам мехӯрад. Мақсад печкаш аз ҳисоби батареяш минус намешида бародарҷоно. Ним хаш зур да нархша гуфтем нархша чанд сум гуфта буден ака 180,000 сомонӣ мега бо камбеш муомила дора. Рақамош ҳам мегирем бо худтон дар тамос бурен тариқи кредит ҳам мета ака. Хай бо вариантотон интихоб кунем. Мошинам ба фикрам ки қабул мекунанд ки ба шарти ки мошин арзанда 100% ака мега ина мошинам қабул мекунем. Рақамот ҳам мегӯй ака. Қабул намекунем, да такси қабул мекунем. Да такси қабул мекунанд. Не акиёро по-любому қабул мекунанд. Рақамотон чанд ака? 880 0042 22. Марҳамат занг занед дар тамос бурен. Акаҷон дар ин номеро WhatsApp дорен? Не. Надорен? Як номери WhatsApp дор буте ки ака мақсад мардами ғариб занг зад 234 934 38 38. Марҳамат ина рақамош дар WhatsApp дора занг занед дар тамос бурен. Бародарои ҷон дути свети Ниагара дисковои обсӣ задагӣ. Ака таъинировка ҳуҷҷатош чанд қайяй? 1 сола ҳуҷҷат доштае.
як сола танировка дора, ба фикрам утилизатсияам дора тофтеста инҷа. Марҳамат тамошо мекунем бо люкдорш будай, зурш будай бардора, светчан свети пеши бузурай. Марҳамат тамошо мекунем. Диска балон, дискои 17 обси дора. Балонош 90% ам бардаро. Марҳамат ҳолати қафош, мошин қафош ам кор надора, краскаш ам бад нестай. Ҳамҷаша камтарак кафидагия чихели чакундагиам. Марҳамат ина ҳолати қафош. ҷошам пусидагӣ нест, бад нест. Хай бо ай пеш мебиён, мебинем бародарҷоно. Марҳамат ҳолати и тарафаш. Мошинча тайвра ҳабшикош тозак, ин пластмассакош нест, пластмассакош ба хайра ёфт мешава. Салон лахтасалон, салон 2001 дора. Потолокшам тоза, люкдор. Регировка бакҳои ҳабшикои пеши соз будай. Приборш колсадори хушрӯ будай, майтафон доштай, кулиси 2003 ранге типа астраҷигӣ доштай. Варка меҳнати хушрӯ кадай мошинда. Ака капочак шо ака. Марҳамат ҳолати моторшам боварка бад нест, ҳами кузовда ҳами чизда. Як гашти қаврғагӣ, чашкош варид нест. Мотор коробка хадавои соза ака. Мотор расход дора ё надора ака? Надора. Нархш чанд сум ака? 57,000 сомон мега ака, боз муомила дора. Марҳамат успед кунен, бинен. Рақамот ҳам мегӯй ака? 966 15 00 06. Марҳамат рақамо зери навода, нархш боша 57,000 сомон, боз муомила дора, занг зани дар тамос бурен. Бародарои ҷон, астраҷичаи соткача рақамош. Ин мошин хуҷанда ака? Регион 0 барои мепурсидим да. Мошин умуман краска талаб нестай, мошин тана шишай, варка дискачаи сотка. Солаш чанда ака? 98 сол ая. Марҳамат ҳолати тарафаш диска балонош як 70-80%, дискои соткагӣ раднои хичай. Марҳамат ҳолати қафошам дар ҳолати хуб қарор дора бародарҷоно. Як багаж шавуй мекунем, мебинем астраҷиро чӣ хеле гуфта будем бародарҷоно. Куношон бисёраш задагиян. Мақсад ҳамаш заводскои хичай. Марҳамат ҳолати қафош задагӣ надора умуман. Ин ҳолати қафош задагӣ нест бародарҷоно. Марҳамат ҳолати тарафаш мошин краска талаб нестай. Дари қафо электропакет, салон элеганзи будай бародарҷоно. Потолокшам тоза, мошин яхай мойкай як химическача кини, як химическа 300 смаш кини, варк мошинча бо тоза меша, 4 дар электропакет. Бо чӣ дорад дитара? Мақсад мултирул, ченҷер доштай, кондитсионердор будай. Пробегш чанд қабоша? Пробегш 136,000. Ваҳ, бача остае. Биад багаж и капочои кака. Варкам яхаш музикаи у нас сарон вайрон мешава. Баъд чизи абисовкаи мубайншам бародарҷона ай обси задаги астраҷо чун дига хел мешава, знакдор мешава, не ки не хеле обси мешава. И обси задагиам. Марҳамат ҳолати пешаш фартуко ба фикрам кам тарак амҷаш дар дора ака ба фикрам. Бухай устодтона равон мекунем, мебинен. Мотор як шаши модул простой. Акай кондитсионерш кор мекуна, ҳама чиз ҷошида дидем. Кондитсионерш бародарои ҷон ҳама чиз ҷошида, мақсад кор намекуна. Мотор коробка хадавои 100% ака. Ҳуҷҷатҳои солнаш чанд қай? Я 3 моҳ дига ҳуҷҷати солна дора, газ бензин аё. Ира нархш чанд сум ака? 45,000 сомон мега, нархи як хечбеки фк бо савдо мешава мега ака. Рақамота бугу 209 96 25. Марҳамат рақамо зери навода 45,000 сомон мега ака, боз муомила дора, занг занен ҳатман дар тамос бурен. Бародарои ҷон, Nexi полни бамперош неуф парогош типа хеле эскача кадагай, фаракои дронакошам хушрӯ, дискои шапалоқ. Бия акаҷон бахшия тараф меси. Нарушка краскаш умуман кор надора. Солаш чанда ира ака? 94. Солаш боша 1994 ай бародарҷоно. Марҳамат ҳолати қафо мошини учёт бировардаги тайра. Ина марҳамат комментария да бисёр нависонда ки Nexi хушрӯ парто. Марҳамат ҳолати тарафаш танаш бовар ки шишаи хушрӯ Nexi ки хушрӯак буда. Дискачои шапалоқ. Абшикачошам баъд нест хушрӯак реставратсия кадаги, кожа кашидаги электропакет. Марҳамат ҳолати салонаш қафо, самуф, чизои калонкои харбза хушрӯ задаги, скаменкора кожа кашидаги,
ҳамин потолокш ҷазираи потолокша бурда дисатсинда моҳика мекардем меовардан бо хуб мешид потолокш заводскои хичай пробегш боша 319 000 коробка боша механик ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қаяка ҳуҷҷатҳои солонаш тамом шудага қайд ровардаги тайёра мега ака капоча мекушои бинем ака марамат ҳолати мотор мебинем фартуки пеш ака задагӣ дора ё надора айхчи ака марамат ҳолаташ барка мотор тозаак фуки мошинам кушур бисёр инексиё титпитан нимиҷоашон кафидагӣ мешаванд мақсад тоза як ҷош ака мақсад бозӣ намекунам фукш хеле дараҳоро созаё мотор коробка хадаи расход дора ака 100% ака нарх чанд сум ака 20 000 сомон мега боз муомила дора марҳамат нархи дастраса боварка то 30 000 шам сиёмка кардагим аякам миёнаем мега ҳуҷҷат надора мақсад мегзарем 20 000 сомон мегӯем мега боз муомила дора рақамотам мегӯй ака 4 та 8 айсар бугу номерота ака рағум заду 4 та 8 4 та 8 я 2982 марҳамат рақамо зери навордай занг занед дар тамос пурем